албатта дар дунё одамое ҳастанд хеле ҳам талантҳои ғайриоддӣ доранд, не ки талантҳои ӯро дар ҳаёти оддӣ истифода бурда намешавад, барои он хотире ки бисёри ин талантҳо зидди қонунай ва барои ин талантҳоро нишон додан тара метавонанд ки паси панҷара биштонанд. яъне ки бародаро, ман дар ин видео гуфтанӣ нестам ва ягон каса тавсия наметавонам ба қонуншиканӣ ва ҳодисаҳое ки дар ин видео тамошо мекунед, ман ягон каса тавсия наметавонам, барои он хотире ки охири и паси панҷарай. Фақат мо тамошо мекунем ҳамчун мисли як кино ҳолатҳоеро ки ҳамин ҳолатҳо сабаб шудагие ки дар асоси филмҳо ва китобҳо навишта шудагие ки ин одамо чӣ гуна фикр мекунанд, чӣ гуна ақл доранд. ҳамада салому алайкум бародаро, хушомадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Топ 5 ғорати банки хеле ҳам ҳушёрона. Марҳамат, тамошо мекунем. хранилишаи алмазо рух додагия дар Антверпени, Белгия. Дар ин здания зиёда аз 150 ячейкае ки брокерҳои алмазӣ сангҳои қиматбаҳои худшонро дар уҷа нигоҳ медоранд. моҳи феврали соли 2013 барои коргарои банк абадӣ дар хотиршон мемонад. ба хотири оне ки рӯзи дигар вақте ки во ба кор меоянд 123 ячейкаи хранилиша холӣ мебинанд. ӯ рӯз ғоратгаро тонистанд ки бриллиантҳоро дар суми зиёда аз $100 миллион бидозданд. дар шумози савол ба миён омад ки ӯ чӣ хел тонистанд ин корро анҷом битанд. ма схемашона мегум. барои ин гениальный план 2 сол сарф кардагианд ва барои омӯхтани тамоми системаи защитаи банк. калидҳоро оҳиста оҳиста копия мекунанд ва мепоянд ки чӣ гуна рафтор мекунанд коргарои банк, кай мехезанд, кай медуроянд, кай мебуроянд ва яке аз коргаро махсус ячейкаи шахсии худша дар банк мекушояд. барои чӣ хотир ӯ да ин ячейка дар кор буд ки ба бонаи ячейка ӯ метавонист ки свободна ҳар рӯз бидароя бубароя ба банк ва ҳамаи чизи дар атроф будара сабт кунад ба тавассути видеокамерае ки дар шарикои ручка ҷойгир шудагӣ буд. дар натиҷаи гирифтани полни плани банк ӯ худшон макети банка месозанд ва дар уҷа тамрин кардан мегиранд. ворои хеле ҳамашор системаи безопасности банка мешкананд, яъне ки датчикҳои движениро. ин махсус датчикҳое ҳастае ки агар одам ҳаракат кард ӯ кор мекунанд, маҳкамшон мекунанд ҳамора бо лаки мӯи сар. а датчики гармира боша, бале бародаро, ба ғайр аз датчики ҳаракат бо ҳастае датчики ки дар гармӣ реагироват мекунад. ӯро бо полиэтиленови пакет сигнализатсияро кишта плёнкора дар камераи видеонаблюдения лиш мекунанд. яъне ки дар рӯзи дигар аллакай 4 та ғоратгар фикр мекарданд ки $100 миллион чӣ хел сарф кунем. ва бародаро, пеш аз ҳодисаи хеле ҳам ҷолиби дигар гузаштан, ба мухлисои ҷангуар бозингаро гуфтанем ки шумо метавонед ба ссилкаи дар комментария закри пичида бигзарен, регистратсия кунед дар сайт ва дар бурди ҷангуар бозингаро сум кор кунед. ва албатта фаромӯш накунед ки ба промокоди канал метавонед шумо дар вақти полни регистратсия кардантон дар депозити аввал то 6500 рубла бонус ба даст биёред. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария закри пичидагӣ. соли 2015 ҳадафи ғоратгаро банки марказии Бразилия мешавад ки дар натиҷа аз ӯ банк $70 миллион дуздида мешавад. ва гап мезанем дар бораи схемашон. дар аввал ӯҳо дар назди банк як коттеҷи холиро арендоват мекунанд ва одамои бернара мегӯянд ки во ландшафтни компаниянд. ва ҳозир шумо фикр мекунед ки коттеҷ барои ӯ чӣ ёрдам метавад? не, мисли пешина ғоратгаро дар дуруни ӯ макети банка намесозанд, ё дигар хел приём доранд. яъне ки муддати 3 моҳ ӯ 80 метра туннел мекунанд аз ҳамаи здани худшон ба здани банка. дар махсус рӯзи муайяншуда ки бисёри коргарои банк вихадной доштанд, 1.5 метра поли бетонии банка шикаста сигнализатсияи банка кишта вориди банк мешаванд. дар хранилишаи банк танҳо перефоратор, кусачка ва паялник ёфтанд. тамом благодаря подготовкаи дуру дароз плани хеле ҳам олӣ преступникора натонистанд дастгирӣ карда. мошини инкассатсия, Токио, Япония. 10 декабри соли 1968 4 сотрудники банки Нихон Шинтакогинко қариб $1 миллион бо мошини инкассатсия ба компанияи Ташиба бояд мегзаронданд. дар маркази шаҳр ба мошини инкассатсия баробар мешавад мототсикли полисейскӣ. агар тамошобинои постоянни канали ма боша, ин ҳолата ма дар дигар топ гап задагӣ ҳастам. дидагӣ бошен касе дар комментария бинависед ва угадат карден далчи чӣ гап мешавад. полисейский
ки дар мотоцикл буд мега ки участкада хабар омад ки дар мошин бомбай. албатта ки хеле ҳолатҳо бисёр мешава, ин касатро мешнаванд, аз ҳамин хотир ин касатро ба полисейский бовар мекунанд, аз мошин мефуроянд ва полисейскиро иҷозат метаҳанд ки мошина тафтиш кунад. пеш аз ин кор як чанд маротиба ба банк ӯ занг мезанад ва дар бораи бомба хабар мета. аз ҳамин хотир сотрудникои банк ҳам фикр мекунанд ки ҳамин хел ҳолат рух додагиай ва пешакӣ тайёрӣ мебинад. формаи полисейскиро мехара ва махсус световой петарда ки ӯ танҳо дуд мекард. вақте ки ин касатро аз мошин мефароянд, ғоратгар дар таги мошини ин касатр ҳамун петардае ки дуд мекунад мепартояд. вақте ки одамо мебинанд аз таги мошин дуд хестестай, албатта ки ӯ метарсанд, мегирезанд, пинҳон мешаванд ба як ҷои безопасни. дар ин ҳолат ғоратгар сари рул мешина ва мегиреза мошини сумқати як чанд квартал дуртар. махсус мошини мондагӣ буд ки аз ин мошин пулоро дар уҷа мегзарона ва нобуд мешава. супермаркет Монрикс, Франсия. грабителои номаълум тавонистанд ки 59 маротиба чанд сети супермаркетҳои Монаприкса ба тамоми регионҳои Франсия ғорат кунанд. ин ҳолати ғорат нишон медиҳад ки замокҳои қимати бақувват, деворҳои калон, сейфҳои хуб зашишонӣ дуздои хеле ҳам умнира маъна мекунанд. албатта владелицои Монаприкс хеле ҳам диққати ҷиддӣ медоданд ба хранилиш, яъне ки аз уҷа сума дуздидан ғайриимкон буд, яъне ки роҳӣ карда намешид. ва пас дуздо чӣ хел сума дуздидан аҷа бо 59 маротиба, яъне ки ё як кора упустид кардан доставкаи сум ба сейфа. дуздо ҳамира фаҳмиданд ки пул то хранилиша ба махсус пневматически турба мерава. мумкин бисёриҳо шумо дар кассаҳои супермаркетҳои мисол Россия ё ки ягон дигар давлатҳо дидагӣ бошен ки сума дар махсус капсула мемонанд, дар пеши кассир турба ҳастай мемонад, фуп турба мекашаш мебара. албатта плани дуздо хеле ҳам оддӣ буд, не ки меган ку всё гениалное просто. ғоратгаро ба як тарафи турба сайднид мекунанд махсус палисосира ки хеле ҳам сахт буд ва тамоми пуле ки ба турба роӣ карда мешид на ба сейф, балки ба дасти ғоратгаро меафтид. короче говоря, ӯ сейфа надуздидан, худшон сейф шидан. дар як муддати хеле кӯтоҳ ғоратгаро тавонистанд ки тақрибан $1 миллион аз як чанд сети супермаркетҳои Монаприкс бидузданд. касе ки дар Россия ҳастай ва мехоҳад ки 3 маротиба аз оили ки Россия зиёд кор кунад, метавонем бародаро ба номрое ки дар рӯи экран ҳастай WhatsApp доранд. ба WhatsApp ямо алоқа бароен шуморо дар Южни Корея, Литва ва Полша ба ҷои кор ва ҷои хоб таъмин мекунанд. ба боварӣ метавонен обращаться кунен, бе ягон ташвиш бирен кор кунен. стационарный банкомат Перм, Россия. бале хеле ҳам ғайриоддӣ метавонад ки дар Россия ҳам ҳаст дуздое ки ба тамоми ҷаҳон одаморо ҳайрон кардагианд. 14 январи соли 2015 дар Перм аз тарафи як гурӯҳи ғоратгаро як ҷинояти на он қадар калон, но хеле ҳам ҳушёрона гузаронида шудагӣ буд. дуздо тавонистанд ки банкоматҳоро холӣ кунанд дар продуктовый магазин. аз издане ки дар наздикии банк қарор дошт, дуздо пешакӣ махсус туннел тайёр мекунанд ки як тарафи туннел аз железобетони поли здани мебаровард дувора. ба ёрдами як чанд магнити хеле ҳам сахт ӯ метавонанд ки датчикои магазина блокировать кунанд. барои шикастани лучои датчики ҳараката ӯ бо махсус турбуҳои қад мекунанд ки дар нукаш зорг стекло дошт. вақти ба банкомати дар кори наздик шидан, ӯ банкомата мепӯшонанд бо махсус каркасе ки пешакӣ аз полиэтилен армировать кардагӣ буд. ин гуна ӯ метавонанд ки банкомата аз IPCT отключат кунанд, яъне ки барои дежурни часто и банкомати вайрон ҳисобида мешид. дуздо банкомата мекушоянд бо сварочный аппарат бо насадкаҳо аз медни турба ки температурара ябора гармтар мекард ва дар ин ҷаҳат чӣ хеле ки шумо аллакай дарк карден, дар натиҷаи ин кор дуд мекунад ку помешенӣ ва бо дар магазин ҳастай датчики дуд ки метавонад сигнализатсияро гирён кунад. ин проблемаро ӯ чӣ хел ҳал мекунанд? ӯ махсус асбоби вентиляция тайёр мекунанд ва ба пеши банкомат ба махсус ҳамун каркаси сохтагии худшон мебаранд ки чӣ дуди ки дар натиҷаи сварка истеҳсол мешид, вентиляцияи худшон мекашид мегирифт. дар натиҷа чӣ кор мекунанд? чӣ хеле ки фаҳмидем банкомат мекушоянд, сумое ки интизор буданд мегиранд ва замокҳоро шикаста озод аз магазин мебароянд. бале бародаро, гарчанде ки ин корҳо гениални ам натова, ин намуд корҳо як намуд корҳое ҳастае ки дуру дароз давом намекунад. ҳеҷ вақт қонуншиканӣ накунем бародаро, озодиро қадр кунен. ҳамода хайр, то видеоҳои оянда. видеои пешнаро тамошо карданашро фаромӯш накунед.